салом дӯстон, футболи олам дар ҳамин шабу рӯзҳои баҳорӣ хеле ҷолиб аст. Ҳама ҷо дар ин фасл зинда мешавад, ба авҷи аълои худ мерасад. Дар Аврупо рақобатҳои муҳим доир мегарданд, махсусан дар Англия бо иштироки Манчестер Сити ва Ливерпул дар се мусобиқа муборизаи беамон сурат мегирад. Дар Лигаи Чемпионҳо ба финал баромадани ин дастаҳоро пешгӯӣ мекунанд. Дар Премер-лига ҳам онҳо барои медали тилло миёни ҳам мубориза мебаранд ва рӯзи 10 апрел бозӣ доранд. Дар ҷоми Англия ҳам Сити ва Ливерпул дар бозии нимфиналӣ рақиби ҳамдигар шуданд. Бо ин хабари хуш мо навигариҳои охири футболро пешниҳод мекунем. баъди тамошо ба канал ҳам подписатсия кунед. Ин барои пешрави кори мо бисёр муҳим аст. Акнун ягон ҷо баъз рӯшнед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, моро бозиҳои мунтахабҳо барои баромадани ҷоми ҷаҳон 2022 интизор аст. Шветсия дар майдони худ Чехияро пешвоз мегирад. Зардкабудҳо дар ин рақобат фаворит ҳастанд, аммо ба хотир гиред ки дар тими меҳмонон Патрик Шик ҳунарнамоӣ мекунад ки дар ин мавсим бегол майдонро тарк намекунад. Португалия бо Криштиану Роналдо ҳамаи корро мекунанд ки Турсияро паси сар гузоранд ва ба финали квалификатсия бароянд ки дар он ҷо онҳоро бо эҳтимоли зиёд Италия интизор аст. Чили ба Бразилия сафар карда мекунад ки ғолиб барояд, вагарна ҷоми ҷаҳонро дар хоб мебинанд. Тамошои бозиро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Франк Кессие баъд аз чанд соли дар Милан буданаш дар андешаи дастаҳои дигар ва чемпионатҳои дигар аст. муҳлати шартномаи кунунии Франк бо расонириҳо 30 июни соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. Бозингари Иуари айни ҳол ҳаққи маънавӣ ва қонуниву футболӣ дорад ки бо дилхоҳ даста гуфтушунидҳоро анҷом диҳад. чунон менамояд ки Кессие аллакай ҳамаи корҳояшро тахт кардааст. ӯ медонад ки баъд аз мавсими ҷорӣ дар кадом даста бозӣ мекунад. ин клуби Барселона хоҳад буд. гуфта мешавад ки нимҳоятгар ва Барса аллакай қарордоди 4 сола ба имзо расонинданд. тибқи ин шартнома Кессие дар сафи нилонориҳо дар як сол 7 миллионро ба даст меорад. дар мавзӯи шартномаи ӯ бо Милан аз оғози мавсими имсола шурӯъ шуд. Франк шартҳои расонириҳоро қабул накард ва дар талоши он буд ки аз ҷиҳати молиявӣ қарордодаш ба ӯ имкониятҳои бештар диҳад ва аммо Милан натавонист қарордоди Кессиеро тамдид намояд. тибқи хабарҳо нимҳоятгари 25 сола дар шаҳри Луганои Швейтсария аз санҷиши тиббӣ барои трансфер ба Барса гузашт. дар мавсими ҷории серия А нимҳоятгари 25 сола дар 23 бозӣ 5 голро ба сама расонд. ба футболбози Ивуарӣ на танҳо Барса, ҳамчунин дастаҳои дигар ҳам таваҷҷӯҳ доштанд. аз ҷумла Тоттенхем дар талоши он буд ки Кессиеро ба сафи худ орад. Антонио Конте шахсан ҳавасманд буд ки ин нимҳоятгарро дар дастаи худ бинад. он вақт ба Барса кам бозингарони гузаштан мехостанд. айни ҳол бошад хави Барсаро ба сатҳи нав баровардааст. Кессие яке аз бозингарони асосӣ дар хатти нимҳоя бояд шавад. албатта усули бозиаш аз Бускетс фарқ дорад. якбора мавқеи Серхиоро гирифтан хеле душвор мешавад, вале хави метавонад аз ин нимҳоятгар бозингари сатҳи ҷаҳонӣ тарошад. мебинем ки чӣ мешавад. дар дастаи Лидс лидерони намоён хеле каманд. дар байни онҳо Рафиня фарқкунанда аст. ӯро дастаҳои топ таги чашм карданд. тибқи хабарҳо ҳафтаҳои охир барои ҷалби ин бозингар дастаҳои Бавария, Барселона ва Ливерпул ба Лидс пешниҳоди трансферӣ ӯро карданд. муҳлати шартномаи Рафиня Диас бо Лидс тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. ӯ зид набуд ки шартномаашро бо клуб тамдид кунад то баъд аз рафтанаш ба Лидс фоидаи пулӣ монад. яъне ӯ бепул нараваду дастаҳои дигар барои ҷалби ӯ ба Лидс маблағеро пардохт кунанд. шарти асосии Рафиня барои дастаи Лидс он буд ки клуб пули тавони ӯро ба 70 миллион кам кунанд. Рафиня хеле хуб пай мебарад ки агар даста нақдинаи ӯро кам накунад, трансфераш ба дастаҳои дигар қариб номумкин мешавад. пули тавонӣ хеле калонро ҳатто дастаҳои бой ҳам барои ҷалби ӯ пардохт нахоҳанд кард. онҳо беҳтараш дар ҷустуҷӯи бозингарони нав мешаванд. таваҷҷӯҳи Ливерпул ба Рафиня хабари нав нест. ҳанӯз тобистони соли гузашта ин мишмишҳо пайдо шуданд. он вақт клуб футболбозони дигарро ҷалб намуд, аммо тобистони соли ҷорӣ бошад Рафиня метавонад ба Энфилд равад. Бавария мехоҳад канори ростро қавӣ гардонад ва Рафиняро ба муддати солҳои зиёд он ҷо истифода кунад. Барселонаи хавӣ бошад ин футболбози бразилиро метавонад дар дилхоҳ мавқеи хатти нимҳоя ва наздиктар ба хатти ҳамла истифода барад. дар интихоб барои Рафина таҷрибаи хуби бозиаш дар Премер-лигаи Англия метавонад омили асосӣ гардад ва ӯ ба Ливерпул равад.
қиссаи ишқу муҳаббати Дибала ва Ювентус дар ҳоли анҷомёбӣ аст. Бозингари аргентинӣ аз соли 2015 то ин ҷониб дар сафи туриниҳо бозӣ мекунад. Гап сари шартномаи Дибала меравад. 2 рӯз пеш роҳбарияти даста бо намояндаҳои футболбоз гуфтушунидҳоро атрофи шартномаи нави Дибала баргузор карданд. Тибқи хабарҳо ин нишаст бебарор ба анҷом расид. ҷонибҳо шартҳои пешниҳодкардаи ҳамдигарро қабул накарданд. Ин маънои онро дорад ки тобистони соли ҷорӣ бо эҳтимоли зиёд Дибала аз Ювентус меравад. Ба куҷо рафтанист? Ин суолест ки посухи аниқи онро то тобистон интизор мешавем. Ҳамин қадараш маълум аст ки ба Дибала дастҳо таваҷҷӯҳи хос доранд. Интер, Атлетико ва Ливерпул. айни ҳол пешсаф дар ҷалби ин бозингар Интер ба назар мерасад. тобистони соли гузашта нерадзуриҳо чанд кӯшиши ҷалби бозингари аргентиниро карданд, аммо Ювентус ҷавоби рад дод. Биянкадирҳо бовар дошт ки метавонад шартномаи Дибаларо тамдид созад. Аслан бояд иқрор шуд ки Дибала ба бозингари мегатоп табдил наёфт. Бо дар назардошти осебпазирии ӯ метавон гуфт ки шартҳои пешниҳодкардаи даста мутобиқи бозии ӯ буданд, вале Дибала аз будаш бисёртар мехост. Ду ҷиҳати манфии рафтани Дибаларо метавон қайд кард. Якум, дар чунин ҳолати душвори молиявии дастаи Юве ин футболбоз бепул меравад. Дуюм, ӯ бозингари дорои техникаи баланд аст ва метавонист дар ҳуҷум эҷодкорӣ кунад. Акнун дигар наметавон нафареро пайдо намуд ки мисли Дибала тӯбро идора кунад. Ояндаи Пауло дар дасти худаш аст. Зейнидин Зидан ба Реал Мадрид баргардад. Чунин хабар баъд аз мағлубияти шармандавори Реал Мадрид дар классико муҳимияти пайдо мекунад. Лақаби кали зирак бештар ба Пеп Гвардиола рост меояд, вале агар ба дастовардҳои Зидан дар сафи мадридиё таваҷҷӯҳ созем, ӯ ҳам зирак, ҳам доно асту соҳиби маҳорати баланди идора кардани ситораҳоро дорост. Аввал биёед ба гузашта каме назар андозем. Зидан бори 1 моҳи январи соли 2016 ба маснади сармураббигии Реал таъин гардид. То ин дам мутахассиси фаронсавӣ дар ягон клуби дигар чунин вазифаи баланд надошт. Қабл аз ин ӯ танҳо дар дастаи ҷавонони мадридиё кору фаъолият дошт. Ҳамчунин ба ҳайси ёвари Анчелоти кор мекард. Дар замони якуми сармураббии Реал будан Зейнидин 9 ҷоизаро гирифт. аз байни ин ҷоизаҳо 3 ҷоми Лигаи Чемпионҳо паёпай мақоми хоса доранд. Баъд аз зафарёбӣ дар Лигаи Чемпионҳои мавсими 2017-18 Зидан дар андешаи рафтан аз Мадрид шуд. Аслан муносибати ӯ бо Перес ҳамеша дар сатҳи олӣ буд, вале он вақт ками нотинҷӣ байни ин ду дида мешуд. Зидан дастгириро аз тарафи роҳбарият дар лаҳзаҳои душвор надид. Барои ҳамин 31 майи соли 2018 Зидан эълон кард ки аз Реал меравад. қиссаи Зидан ва Реал таърих шуд. Баъд аз як соли дигар бошад, Зейнидин боз ба сафи мадридиё баргашт. ин навбат Перес шояд ба зону нишаста илтиҷо мекард ки мутахассиси фаронсавӣ боз ба Реал ояд. ҳолати кунуниам чанд монандие ба соли 2019 дорад. Баъд аз мағлубият дар классико футболбозон аз ҷиҳати рӯҳӣ шикасти бузург диданд. Ин метавонад барои бозиҳои навбатиашон таъсири бад дошта бошад. Анчелоти мураббие дониста намешавад ки дар чунин лаҳзаҳои душвор аз ҷиҳати равонӣ дастгириаш кӯмак расонад. Танаффус ба бозиҳои мунтахаб хеле саривақтӣ аст ки бозингарони Реал баъд аз бозиҳои тимҳои миллияшон метавонад дар ҳолати беҳтар баргарданд. роҳбарияти Реал дар андешаи он мешавад ки Зиданро ба Реал оранд. То охири мавсим Анчелоти аз вазифа намеравад. ояндаи ӯ дар сафи мадридиё зери суол аст. аҷиб аст ки ин навбат Перес бо кадом ваъдаҳояш сари Зиданро гаранг карда ӯро ба Реал меорад. агар Зейнидин муносибати сарди роҳбарияти Реалро эҳсос кунад, бедудилагӣ боз меравад. барои ӯ рафтану баргаштан хабари нав нест. ин навбат мутахассиси фаронсавӣ фишангҳои фишор дорад. аз Париж шайхони араб бо тамоми роҳу усули имкон дошта дар талоши ҷалби Зидан астанд. баъд аз эл классико мухлисон оҳиста баргаштани Зиданро хоҳиш доранд, чунки ӯ дар классико ноком намешуд. дар сомонҳои иҷтимоӣ ҳазлу танзи зиёди атрофи ин бозӣ шуданд. яке аз беҳтаринҳо он буд ки дар як вақти бозӣ кори Реал чунон бад шуд ки хави ҳардуи дастаро роҳбарӣ мекард. ба ҳамин тамом дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.